наврасони деҳаи дараи сови ҷамоати деҳоти шугнови ноҳияи ховалинг дар рӯзи дониш шодиву хурсандӣ доранд. зеро соли нави таҳсилро дар мактаби нав оғоз мекунанд. он рӯз Саидшоҳ Ваҳобов соҳибкори маҳаллӣ барои кӯдакони деҳа сохтааст. то сохта ва боз шудани ин мактаб кӯдакон дар як бинои кӯҳнаву садамавӣ таҳсил мекарданд. имрӯз мо барои мактаби муассисаи рақами 41 рӯзи фаромӯшнашаванда, чунки дар назди мо мактаби нав бунёд шудааст. бино аз ду ошона иборат буда дар як баст 180 хонанда таҳсил мекунад. набуди мактаб дар дараи сов соҳибкорро бо фарзандонаш водор кардааст то ин иқдомро рӯи даст гиранд. дар деҳаи сов ин муассисаро бунёд кардем, зеро аҳолии ин деҳа аз набудани мактаб мушкилӣ доштанд. барои ҷалби омӯзгорон дар назди муассиса як хобгоҳ барои 8 нафар сохтем. деҳаи сов дар даруни як дараи ҷамоати шугнов қарор гирифтааст. ин ҳолатро соҳибкор ба инобат гирифта дар паҳлӯи мактаб хобгоҳ низ сохтааст. ҳоло ҳар омӯзгоре ки аз маркази ноҳия ва деҳаҳои гирду атроф меоянд дар хобгоҳи мактаб ҷой карда мешавад. инчунин аз сӯи соҳибкор барои мактаб тамоми таҷҳизот оварда шудааст. хонаводаи соҳибкор мегӯяд ки бо ин кори сохтмонро дар мактаб тамом накардаанд. онҳо мақсад доранд дар паҳлӯи мактаб як майдончаи варзишӣ низ бунёд кунанд. дар кушодашавии мактаб падару модарони хонандагони дараи сов ва намояндагони ҳокимияти ноҳия иштирок доштанд. сокинони деҳа мегӯянд ки акнун бовар карданд ки дар даруни дара ва мобайни кӯҳҳои баланд ҳам мактаби замонавӣ сохта мешудааст.